салом алейкум. Мавзӯи навбатӣ бошад функсия низ бисёр як мавзӯъ ҳаст ки бисёр васеъ паҳн шудааст ва бисёр дар математика ва дар ҳаёт вохӯрдан мумкин аст. Масалан, функсияи худаш маънои вобастагии ду тағйир ёбонда. Вобастагии асосан y ва x. Вобастагии ҳар ду ҳамин тағйир ёбонда. Вақте ки функсия ҳаст, функсия ба ягон чиз ворид мекунед, ягон чиз мегиред. Ягон чиз ворид мекунед, ягон чиз дохил мекунед, ягон чиз мебарорад. Масалан, мисоли оддешкари фаҳмонам шумо. Масалан, вақте ки хӯрок мехӯред, хӯрокатон чи хӯрок ворид мешавад. Шумо хӯрок ворид каросед дар баданатон, ворид чӣ мебарорад? Энергия. Баданатон энергия мебарорад. Яъне ки дар баданатон ягон функсия мешавад, ягон амал иҷро мешавад ки ягон чиз дигар хориҷ мешавад, ягон чиз дигар мебарояд. Ин ҳамин чиза функсия мекунад. Дар англисист калима англисӣ дошта маънояш амал. Ягон амал иҷро кардан ки ягон чиза ворид мекунед, ягон чизи дигар мебарояд. Хуб, як масъала, як мисол шумо бигирем. Масалан, шумо нон мехаред ва ҳама вақт чанде ки ноне ки харидед, шумо бояд ду баробар тақсим кунед. Яъне ки анакун метавонед ҳамчун y баробари x тақсими 2 ишора кунед. Шумо яъне ки инпут каросед, инпутатон чи дохил каросед? Чанта нон дохил каросед. Яъне ки ин функсия ягон амал иҷро карос, чӣ хориҷ шудааст? Y. Чанта нон бояд ба худтон мерасад, чанта нон ба бародаратон мерасад. Ана ин мисоли яке аз функсияҳо. Як мисоли дигари функсияҳои масалан гирем ки шумо қимати нон 2 сомонӣ. Шумо ҳар рӯз оилатон калон, ҳар рӯз бояд дар оилаи худатон 6 нон харед. 6 нон харед. Ана ҳар рӯз падаратон ба шумо пул додан мегирад. Падаратон яъне ки ба шумо қадар боварӣ надорад. Падаратон мехоҳад ки ҳисоб кунад ки яъне ки чӣ қадар зиёдӣ мемонад, чӣ қадар сдачи мемонад, пулое ки ба шумо метиҳад. Ин ҳамчиса падаратон метавонад ки аз ҳамин бо воситаи функсия истифода кунад. Яъне ки падаратон ба шумо чӣ қадаре ки ҳар вақт ки пул дод, пулаш нованиқ. Мисол, як рӯз мумкин 20 сомонӣ диҳад, як рӯз 50 сомонӣ диҳад, як рӯз 100 сомонӣ, пули майда надошта бошад. Яъне ки x сомонӣ метиҳад. Шумо 6 нон мехаред, 6 нон чанд сомонӣ? 2 сомонӣ. Ана кунун дар баромад аутпутатон чӣ мешавад? Дар баромадтон мешавад y. Ана ки y кадом маъния дорад? Y ба маънии он аст ки чӣ қадар пул зиёдатӣ мемонад, чӣ қадар пул зиёдатӣ мекунад. Масалан, агар падаратон 20 сомонӣ тиҳад, 6 зарби 2 чанд мешавад? 12. 20 минуси 12 баробари чанд мешавад? 8. Баробари 8. 20 минуси 12 баробари 8. Яъне ки 8 сомонӣ бояд ки зиёдатӣ монад. 8 сомонӣ сдача кунад. 8 сомонӣ шумо бояд овара ба падаратон тед. ҳам қимати x масалан иваз мекунем ба қимати 50 сомонӣ. Баробари 50 мешавад. Ба ҷои x монда 3 минуси 12. Баробари чанд мешавад? 50 минуси 12 38. 38 сомонӣ бақия мемонад. 38 сомонӣ зиёдатӣ мекунад. 38 сомонӣ шумо бояд оварда ба падаратон тед. Барои ин падари шумо функсияҳое донад. Шумо киса фиреб дода наметавонед. Дидед функсияҳо мо чӣ хел ки дидем? Вобастагии ду тағйир ёбонда. Чӣ хел x ва y ба ҳамдигар вобастагӣ доранд. Чӣ хел ба ҳамдигар вобастагӣ доранд ва мо ягон чиза ворид мекунем, ягон чиза қимати y мебарорем, мегирем, қимати y мегирем. Хай, ин буд. Умедворам ки дар бораи функсияҳо фаҳмидед мақсади функсияҳоя, яъне ки вобастагии ду тағйир ёбонда ва ягон чиза ворид мекунед, ягон чиза мегиред. Ва то дарсҳои оянда бо дар дарси навбатӣ бо дар бораи функсияҳо мо бисёртар гап хоҳем зад дар бораи хусусан соҳаи муайяни функсия. Хаб, ва то дарси навбатӣ.